Navik MC Пушка Овозуи марам жостки айда калонка Тда бағалио чат бавоя расиди мара куча калонка Тра чи репер кадака мара ғами арусым чима боя чи хели хондан майта бопырсым Репи ҳақ мегидод мезани ҳақиқат куака Гӯш кардам репота пасадай фақат секудака Типа стилита сурайта кароли репи тоҷикида Ай бахилита намебини тоҷ сари кидай Типа море паридем, ай рӯзи пайдо шиданаш море патоза надидем Як репери честни вона хурдем мои соҳада Гап закуба репеш рафти номи репта Ҷо кадай сайто да репта Ки ҷам кини мухлиса наметова самита да репи тоҷик як ҳисса Нақл мекни қисса хела пеш 2000 сол Море пасар кадем набудучен ягон репери ҳало Типа мо хуйнаем, типа мо репа ай шумо мухтем Як хеле 20 сол шид репери ҳозирам репа наомухти Пацано гуфтам мора паст мезанен ҳама ҷо дар репи ҳами пацано садо додест гӯши одамода ҳами пацано репа пеш бурдестан тамошо кибрат ҳар рӯз ҷанг бедребда агар айту мегирифтем ибрат нав репи тоҷики камтар оромира дора ҳис халос шидай ҷанги разбори ҳақорат чапака дис дар кор нестай мода батл накенем ташкил тағадор мегира ҷора бечит кал стил баъд мо чи хешвора ака бигем ҳурмат кунем фит кардан яй гуфта шумо ғайбат мекнем як хеле дреп бехонӣ Вука дар осмон ай гапо тоҷикине ки стил мадаин қазоқистона ё ки читка русски бо мора мекуне насиҳат як калимаи мо павтор омад мора мегем пагият чӣ ба шумо гуфтам метоне найби дига каса неки бояд ҳичка шумо далезид накна нараса алло меқабон фалонат мекунам тамошо ки разборай пишти репай зурита репда нишон текуна мактаби навм накуна ҳичка надод ма дарс мада куча репа дод неки надод ма тарс ҳаркас кори хича кена насиҳат накунен мора репи мо маънои ҳаёт ай мухлиси хича дора